салом, ба ҳама боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон. Ссилка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Вақте шумо ссилкаро мекушоед, ҷо дар установи нишон додиҳед ва открыть в приложении Google Play. Открыть в приложении Google Play интихоб мекунед. Бозиро дар Play Market нишон метавад, установка мекунем, мекушоем бозиро ва мо метавонем бо воситаи электронии поштамон Google, Facebook регистрация карда метавонем. Ва ман Google-ро интихоб мекунам, бо воситаи Google аккаунт регистрация мекунам. ва мо регистрация кардем, барои бозиро сар кардан Play-ро интихоб мекунем, бозӣ сар мешавад ва мо ҳамеёро якҷоя мекунем. Вақте дуруст интихоб кардем, дуруст мондаимшон, мо мебурем ва ҳар як боре ки дар бозӣ мо буридем, танга кор мекунем. ва ина ман танга кор кардам ва дуюм бора бо ҳам хеле якҷояшон мекунем. ва ҳамин дуруст ки интихоб кардем, бо мебурем ва танга кор мекунем. Тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. ва агар раундаш қийтар боша, шумо бозӣ карда натавонед, метавонед Get Levels-а интихоб кунед. Шумо дар реклама нишон метавад, рекламаро маҳкам мекунед, Close-а интихоб мекунед ва раундаш пропускат мешавад, дигар раунда нишон медиҳад. аз тарафи дасти чап болода бошад, бари дилда ҷони моро нишон дагӣ. Агар ҳамин нол шавад, мо бозӣ кардан метавонем ва барое ки зиёд шавад, дар ости дил дар экран зер мекунем. мо дар реклама нишон метавад, рекламаро маҳкам мекунем ва Close-а интихоб мекунем ва 9 буд 11 шид. Дуҷон кор кардем ва ҳамхел мо метавонем раунди бозимона зиёд кунем. барои пуломона гирифтан дар ости тангае ки 10580 нависаги дар экран зер мекунем. мо дар реклама нишон метавад, рекламаро маҳкам мекунем ва баланси мо 10580 нишон дагӣ ва поёни шудан бо нишон дагӣ USD диққатӣ ва поёни ида боша минималкаша нишон дагӣ ки минималкаш 200 000 танга ҳай, поёнаш да боша кабутагина камтарак зиёд шидагӣ. ҳамин полни пур шид, мо метавонем пулмонаи ҳамин бозӣ бигирем. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.